Дӯстони азиз, инаи потолоке ки фанерай, фанерай, хулоса я 10-15 сол пеш задагӣ буд, рангш зард шудагӣ буд, мо сафедиш кардем, саб сафедиш кардем. Ина шумо чӣ хеле ки дидестен, ҳозир мо и плинтусош плинтусои чӯиай. Ҳозир амира ман рисунка мезанам, шумо тамошо кунед ки ҳами рисунка ҳами чӣ хел меяд. Баъд ногуфта намона, бародарои азиз, скотчои ман сафедай, скотчои ман сафедай, дар наметова. Ба ҳамон хотир ман мезанам скотчора, краскара мезанам, баъдан размероша мегумтон, тарзи скотчзаниш чӣ хелияй, ура хайтон ҳама сода карда мефаҳмем, худаш содаҳай. Ана ман фақат размерора мегум, внимательно баъдан тамошо кунед ки ман ай девор чанд қа партофтам, скотча клекам, байншон чанд қай чиш хелияй, ҳамонҷаша внимательно тамошо кунед, иншолло ки мефаҳмем ки чӣ хел карда мешавад. Чӣ хеле ки гуфтам, ина мо скотчҳои рисункаона ба сафед зем, ҷоша майда майда ки дизайнери дар зард меомад, задимаш, боз байнда давра мекунем, боз як бор вокруг кунем, скотчҳоро нишон медиҳем. Скотчҳо сафедан соз наметавонанд, соз наметавонанд, хулоса ки рисунка дар фанерай. Бо нигоҳ кунем ки мақсад чӣ хел меояд. Дар комментария бинависем, иншалло ки бо ягон чӣ бошад, пайзи савол бошад, ҷавобша мешунем. Баъд ина кофтем, центра ёфтем, центр дар саморез задем, ҷа дидем сетаргои майда меояд, қадар дилдир дураҷа. Самореза саф кардем, ина ришта, ҳамин риштара инҷа ҳозир ман бе размер кардем, ҳозир хат мекашам, баъд размера мегирем. Ина шумо нигоҳ кунед, тарзи ҳамина ман чӣ хел полукруг мекунам. Ана инҷа ки синга мерасам, мегирем, аи пара мемонем. Хоб, ана хел мемонем. То сима расида намебарем шумо. Бо хел ина хел меорем, но баъд мешавад. Ана ин давраи мо аямон риштае ки мондем ай центр ба иҷара 28,5 шудагиаш, обшиш 57 шудагиаш. Ана акнун ҳамеша бо ин иҷара мо 10 сантиметри дигар бояд чӣ бизанем. Ана акнун бо отметка мемонем дар 10 сантиметр риштамонад, риштамонад. На гире якумдагимонро ҳуй мекунем. Гире якума ҳуй мекунем, дар иҷа ки мондемш дар рости туғри мекунем, иҷа гире мезанем. То ҳамон гирера, то ҳамон хата туғри мекунем, то ҳамин хата туғри мекунем. Ина ҳама ки як борда туғри кард. Як хел вақт як борда туғри намекунад. Баъд бо ҳамин бо ҳам давра мекунем. Ина расид, бо ай тарафе. Ина давраи мо скотча чӣ хел бояд бизанем? Байнаи скотчи зарди 1 сантиметра мезанем. Ба зарди 1 сантиметра мезанем, як бор дигар нишон додагӣ будем, бо ина нишон медиҳем. Шумо ҳам хел гире бизанед. На пеш нишон тегарем. Ина хел ҳамин хати мезанем ва крука мерад. Боз ман мезанам, бо охирда нишон. Аки доим мегӯем ки ҳамин тарзи скотчзанӣ шабаке, тарзи скотчзанӣ шабаке, унҷа ба сафед задем, ба он хотир наметовад. Вақте косметикаро мезанам, буд мекунам, баъд размеро қати мефаҳмам, ки чанд ба чанда. Фанера обычный мебинем, мезанем рисунката. Барои полкруг, ина полкруг хата кашидем, ай хат мира задем, шумо дидед, ина иша, ина ай хат берун мезанем ки валича ягон ки байна топак расонем. Ина ҳамеша ай хат берун. Иша ай хат ис задем, иша ай хат ис мезанем. Ина хеле ина. Ина ай пеш нишон тебу. На хат роз гӯй мекунӣ, на ҳам сими хат меқапиву чиқида чиқида мера. Ҳамин мешавад полкруг. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, ина задемаш ҳамин 10 сантиметре ки ҳозир ҳамин байни ҳамиҳои мо 10 сантиметрда, ҳамин 10 сантиметрда мо краска мезанем, насиб боша. Ина фанерай, шумо нигоҳ кунед. Ина каҷала паҷала, қоп поп, фална пална дора. Ина ки нигоҳ кунед ки углоша ихе чоркунҷа чоркунҷа чортаи кагим соз наметова. Хулоса ки краскаш мекунам, меканамш, тамошош кунед, бо мнениётона дар комментария бинависед. Ина дӯстони азиз, бергер краскаи масленияй, иш колери нами обычный колере ки дар чӣ медозем, ина колери шоколаднияй, коричневый, на коричневый, кодаш 08. Ай ҳами ду донара мо дар инами дохтем. Иҷада ами як литрам намебурӯя, ина як литрам намебурӯя. Дар ами дохтем масленияй барои ана ҳами рисунка. Ана коз мезанем, шумо нигоҳ кунед. Тар мекунем, ида катар мекунем. Bismillahirrahmanirrahim. Ана ҳамин хел тар мекунем, мезанем, боз буд мекунем, нишонтон метавонем, даст лой мезанем. Бо пеш мешавад. Ана хел ду слой катар мекунем, ина искур сафеде задан шуда, мақсад сафед наметавонам накардам, хастараца мекунам ки дофи дига амира зарча бигирам, бизанам шуморо тарзи искур заниша нишон кунам, чӣ хеле ки ин даврара нишон додам. Ана хел ду слой мезанем, боз ман ду слой ҳам мезанам, дига ин заданаша нишон додам. Ду слой ҳам мезанам, скотчро кандана нишон додам, результатро бибинем, баъд ана лайкро мемонем, каналда обуна. Ана ки ду слой ки задем, полни задем, тамом кардем, боз аввалиро мекунем, баъд бура шумо нигоҳ кунед. Так. Гузарондаку бахайр. Опа, нафти навбатиш. Nasıl kararlıkta میگه تمام результат شد. Ҳозир полный меканамш. Ин рисункае, ки мо ҳозир гуфтему кардем, ина шумо нигоҳ кунед. На, углаш нишон бутам. Ина углаш на хеле дора, чор углаш ҳам хеле дора. Ида байнай, инаи байни рости люстра хеле кардагиам. Ина ҷои люстр худаш, ина бо и параш, ина угл, байнак, угли дигари, ина ай байну инаи рисункае, ки ҳозир мо атош кардем. Ина шумо метавонед бикунед, экономичный расход. Даже ина люстрчара часпондагем на бо камтарин расход. Расходи ҳамида шашта скотчи малярный 4 сантиметра рафтагиай, як дона айзард 1 сантиметра рафтагиай, 1 литр краска, дута колери коричневый краскаи сафед. Инам қадар расход дорам, вақте ки потолок загӣ тайёр бошад.